ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотӣ вақт аст. ин дам манзури шумо аз телевизиони Душанбе. дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. дар оғоз сархати хабарҳо. арҷу эҳтиром ба хизмати зан модар. ташкили чорабинии шукӯҳманди идонаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар Кохи Суруш. идомаи озмуни шаҳрии мис Душанбе 2026. ҷараёни марҳалаи интихобӣ барои довталабон. таваҷҷӯҳ ба хӯрамгардонӣ. идомаи маъракаи ниҳолшинонӣ дар ноҳияи Шоҳмансур. модар мавҷуди муқаддастарин ва азизтарину бебаҳотарин шахс барои инсон аст ва сазовору арзандаи ҳама гуна парастиш, дӯстдорӣ ва ғамхорӣ мебошад. ба ифтихори рӯзи модар дар шаҳри Душанбе чорабинии идонаи тантанавӣ доир гардид. валиҷон Шарифзода ва Искандари Додарбек мавзӯъро идома медиҳанд. дар тори Кохи Суруши шаҳри Душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе чорабинии идонаи тантанавӣ доир гашт. дар оғоз муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифӣ сухан карда изҳор дошт ки ин маҳфили зебо дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз 20 январи соли 2026 дар бораи таҷлил намудани рӯзи модар дар шаҳри Душанбе баргузор гашта, ҳадафи он қадрдонӣ аз заҳмату хизматҳои шоистаи занону бонувони пойтахт мебошад. бо дар назардошти он ки занону бонувон ва духтарони мо дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвар нақши бисёр арзишманду муассир доранд, давлат ва ҳукумати мамлакат масъалаи таъмин намудани ҳуқуқу манфиатҳои онҳоро дар маркази сиёсати худ қарор додааст. ғамхории доимӣ дар ҳаққи занону бонувон, дастгирии пайвастаи ибтикороти созандаи онҳо, фароҳам овардани заминаву имкониятҳои мусоид барои амалӣ гардидани иқдомоти неку ободгаронаашон натиҷа ва баёнгари ҳамин сиёсат мебошад. зан модар сарчашмаву офарандаи ҳаёт, рамзи покиву зебоӣ, махзани меҳру вафо ва таҷассуми зиндаи муҳаббату самимият мебошад. бо муҳаббату самимият ва дӯстдорию қадршиносӣ таҷлил намудани рӯзи модар гувоҳи он аст, ки давлату ҳукумат ва ҷомеаи кишвари мо қадру манзилати зан модарро гиромӣ ва азиз медоранд. роҳбарияти шаҳри Душанбе, хоса раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ сиёсати давлатии ҳукуматро нисбат ба дастгирии занону бонувон дар мадди аввал қарор дода, пайваста ба занону модарон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. дар чорабинии тантанавӣ собиқадарону фаъолзанони пойтахт даъват гардида иштирок намуда, бо барномаи фарҳангии пур аз меҳру самимият нисбат ба зан модар омода намудаи раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе хотири худро болида намуданд. ҳамасола дар рӯзҳои нахустини бедоршавии табиат бо накату нафосати баҳорӣ бахшида ба гиромӣ дошти мақом манзилати занону модарон рӯзи модар дар саросари мамлакат бо як шукру шаомати хоса таҷлил карда мешавад. зан офарандаи нотакрори табиат асоси саодатмандию шукуфоӣ ва нерӯи пешбарандаи ҷомеа аст. саодату сарфарозии мардум аз тинати поку ҳидояти неки модарон ва заҳмати шоистаи занони сарбаланду нозанини мост. танҳо зани покгавҳар, нексиришт, ватанпарвар, хушахлоқ ва бомаърифат қодир аст бунёдгари ҷомеаи босаодат бошад. аз ин рӯ фаромӯш набояд кард, ки волидайн имрӯз дар баробари ба камол расонидани фарзандони худ ҳамзамон таърихи ояндаи ватани хеш, гузашта аз ин таърихи ояндаи башарро эҷод мекунанд. ҷиҳати арҷу эҳтиром ба хизмати зан модар ҳамасола дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе чорабиниҳои ҷашнӣ созмон дода мешавад. дар ин замина ба муносибати рӯзи модар бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ҳамоиши маърифатӣ ташкил карда шуд. гузориши ҳамкоронамон аз рафти ин чорабинӣ омода шудааст. бо мақсади иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи таҷлили рӯзи модар дар шаҳри Душанбе ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ҷиҳати дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи модар, арҷгузорӣ ба мақому манзилати модарон, дастгириву қадрдонии занону бонувон дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур бо иштироки роҳбарияти ноҳия, собиқадарони меҳнат ва бонувони касбу кори гуногун чорабинии идораи фарҳангии фароғатӣ таҳти унвони модар сарчашмаи меҳру муҳаббат баргузор гардид. зимми суханронии худ роҳбарияти ноҳия таъкид дошт, ки ҳамасола рӯзи модар дар кишвари мо бо шаҳомати хоса
تجلیل کرده می شود که آن ارج و احترام به فعالیت آنها می باشد. همزمان گفته شد که تدبیر مذکور از سوی دیگر بر آن اشارت می کند که در نظام سیاست پیشگرفته پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بهترین انعنه و سنت‌های فرهنگ قدیمی ملی ما مورد تطبیق قرار گرفته مقام بانوان بر اساس ستایشنامه‌های دانشوران و صاحب نظران جایگاه خاصی را اشغال کرده است. خندیدن دوست داشتن را می‌آفرد. در حیات به مبارزه نمی‌شود. همساله در تمام جمهوری تاجیکستان روز مادر با یک شکوه و شهامت خاصه استقبال گرفته می شود و امروز ما در مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه روز مادر را با یک تنتنه با اشتراک تمام ساختارهای ناحیه جشن گرفتیم و در قسمت فرهنگی فراغتی با اشتراک سرایندگان مشهور کشور ما این عید را با شکوه خاصه استقبال نمودیم. در ادامه همایش جشنی برنامه فرهنگی فراغتی از جانب هنرمندان معروف کشور پیشنهاد حاضرین گردید که خیلی جالب و خاطرمان بود. با آغاز فصل بهار راست آمدن عید زنان رمز شکوفایی و مظهر زیبایی بوده، آزادگی و نفاست و سرسبزی و تراوت این فصل را می افزاید. در این پدیده رمز عمیقی هست که آن به سرشت نیکو سازنده و نهادی پاک مادران پیوندی دارد، زیرا زن و بهار با هم توأم بوده، لطافت و رعنایی نشانه خاصی هر دو می باشد. با افتخار روز مادر با ابتکار مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه سینا چورابینی با شکوه فرهنگی دایر گردید که راهبریت زنان به عنوان فعال ناحیه را با این سنه خاطرمان روز مادر تبریک نموده، سپس برنامه فرهنگی و فراغتی دایر کرده شد. در ابتدا رئیس ناحیه سینای شهر دوشنبه تمام مادران و بانوان و کارمندزنان ناحیه و ساختار و تشکیلات مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه سینا را با افتخار این سنه فرخنده که در آغاز فصل زیبای بهار و در عرفه سال نو اجدادی تجلیل می‌گردد صمیمانه تبریک گفته و آنها سلامتی و خوشبختی و خانه‌آبادی و سعادت روزگار آرزو نمود. طور ذکر گردید مادر توجیک در طول تاریخ طولانی ملت هزاران نفر شخصیت‌های عالمشمول و تمدن‌ساز را به دنیا آورده در آغوش پرمهر خود پرورش کرده در ضمیر آنها بهترین خصلت‌های انسانی بشردوستی و وطنپروری و هنرمندی و سازندگی را جای نموده است و این رسالت مقدس خود را امروز نیز با عفت و شرف ادامه می‌بخشد. دستگل موسیقی عبارت از سرود و ترانه‌های دلانگیز در وصف زن مادر با اشتراک استادان صنعت و هنرمندان جوان به این چورابینی خاطرمانی فرهنگی حسن دیگر بخشید. امروز مادر تاجیک رهبر کاردان، عالم و دانشمند، طبیب حاذق، صاحبکار موفق و البته تربیتگر فرزندان و نور و گرمی هر یک خاندان است. اگر نور آفتاب جهان را فیض و خرمی بخشد، پس مهر و محبت و رحم و شفقت زن مادر سرچشمه زندگی و آسایش هر یک خانواده است. در سطح دولتی جشن گرفتن روز مادر خودگواهی روشن مقام و منزلت بلند مادران و بانوان عزیز ما در جامعه و نشانه اعتبار احترام زیادی دولت و حکومت کشور نسبت به آنها میباشد. طور گفته شد بانوان و خواهران همچون ساکنان پایتخت اقدامهای سازنده شهرداری را همیشه دستگیری و جانبداری میکنند و در عمل ساختن کارهای آبادانی و سازندگی در شهر مخصوصا تازه و آزاده نگاه داشتن محیط شهر نقشی بی‌اندازه دارند. در جریان چورابینی به اشتراکچیان تحفه‌های عیدانه تقدیم گردید. مادران و بانوان خردمند ما با قلب حساس خود نبض جامعه امروزه را خوب درک می‌نمایند و به خاطر اجرای رسالت پرمسئولیت خویش من بعد نیز برای تربیت فرزندان خودآگاه و وطن دوست سهم ارزنده خود را می‌گذارند.
зиндагӣ аз модар сарчашма мегирад. Дар доираи ин мавзӯъ бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе чорабинии сиёсӣ фарҳангӣ баргузор шуд. дар чорабинӣ роҳбарияти кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, раиси ноҳияи фирдавсӣ, масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи фирдавсӣ, вакилони маҷлиси вакилони халқии шаҳриву ноҳиявӣ, занону бо унвони фаъоли ноҳия, кормандони ташкилоту муассисаҳо ва собиқадорони меҳнат ширкат варзиданд. гузориш дар ин бора омода гардидааст. дар ибтидои ҳамоиши дона масъулини кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон сухан карда занону бонувонро ба муносибати рӯзи модар табрик намуда иброз дошт ки бо сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам Эмоли Раҳмон тамоми имкониятҳо барои фаъолияти ҳамаҷонибаи модарону бонувон фароҳам гардида, занони қавииродаву бо ҷасорати мо ба арсаи сиёсат ва хизмати давлатӣ роҳ ёфтанд ва дар ободию пешрафти ҷомеа саҳмгузор мебошанд. ҳамзамон масъалаи занон дар меҳвари барномаҳои ҳизб қарор дошта, раиси муаззами ҳизб муҳтарам Эмоли Раҳмон дар ҳама маърузаҳову суханрониҳояшон дар анҷуманҳо, маҷлисҳои раёсат ва кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон пайваста баланд бардоштани нуфузи занонро таъкид карда, ташкилотҳои ҳизбиро ҷиҳати фаро гирифтани занон бо ибтикори созанда сафарбар менамояд. ҳозирин дар идомаи суханронии худ зикр намуданд ки таҷлили рӯзи модар ба фарорасии фасли баҳор рост омада, таҷассуми меҳру муҳаббати бепоён нисбат ба занону модарон мебошад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмоли Раҳмон дар робита ба бузургӣ ва азамати модар чунин гуфтаанд: модар ягона мавҷуди мушфиқу ғамхор ва мунису меҳрубонест ки ба фарзанд ҳаёт мебахшад, ба ӯ сухан гуфтану роҳ рафтанро ёд медиҳад, ӯро тарбия менамояд ва дар раванди тарбия дар қалби фарзанди худ эҳсоси муҳаббату самимият, некиву накӯкорӣ ва инсондӯстӣ ба вуҷуд меоварад. барои босаводу соҳибмаърифат ва соҳиби касбу ҳунар шудани нури чашмонаш саъю талош менамояд. дар идомаи ҳамоиши дона ба занону бонувон тӯҳфаҳои омоданамудаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи фирдавсӣ тақдим гардид. ҷои таъкид аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша кӯшиш менамояд бо муҳайё сохтани фазои муносиби ҳуқуқӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангию фароғатӣ сатҳои сифати зиндагии занонро баланд намуда, онҳоро ҳарчи бештар ба фаъолияти сиёсию роҳбарикунанда ҷалб созад. имрӯз занону духтарони тоҷик дар тамоми самтҳои ҳаёти ҷомеа бо фаъолияти худ дар рушди бомароми мамлакат саҳми арзишманд мегузоранд. нақши зан дар таҳкими истиқлоли давлатӣ таҳти ҳамин унвон бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бахшида ба рӯзи модар ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор гардид. дар кори ҳамоиш масъулини сохторҳои шаҳриву ноҳиявии ҳизбӣ, шоирону нависандагон, собиқадорони ҳизби халқии демократии тоҷикистон бо унвони фаъоли аъзо ва ҷонибдорони ҳизб иштирок ва суханронӣ намуданд. нахуст ҳамоиши навбатиро ки бахшида ба рӯзи модар роҳандозӣ гардида буд, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ифтитоҳ намуда иброз намуд ки модар худ баҳор аст бехазон, баҳриз беканор ва биҳиштез ҷовидон. зан модар дар ҳама ҳолат чӣ ҳозиру чӣ ғоиб пайваста дар ёду хаёли мо фарзандон аст. имрӯз саҳми модари тоҷик махсусан дар тарбия, омӯхтани забон, тариху фарҳанг, донишҳои муосир, умуман камолоти маънавӣ ва ҷисмонии фарзандон хеле барҷаста мебошад. ин аст ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри баландбардоштани мавқеи зан модар дар ҷомеа тамоми чораю тадбирҳоро роҳандозӣ намуданд. бо чунин қудрату тавоноӣ, матонату диловарӣ ва садоқату ҷасорат месазад тамоми умр пеши пояш сар ба тазим фуруд биёрем. дар идома шоири халқи Тоҷикистон Давлатсафар вобаста ба таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат дар боло бурдани мақоми зан дар ҷомеа ибрози назар намуданд. ҳамзамон қайд гардид ки зан модар сарчашмаву офарандаи ҳаёт, рамзи покиву зебоӣ, маҳзани меҳру вафо ва таҷассуми зиндаи муҳаббату самимият мебошад. нақш ва қадру манзалати модар дар ҳаёти инсоният аз ҷониби шоирону нависандагон ва олимону донишмандони халқу миллатҳои гуногуни олам хеле фаровону самимона васфу тасвир гардидааст. тамоми сиёсатмадорону давлатдорон, донишмандону нобиғаҳо, бузургони олам аз ҷумла пайғамбарон дар домони поки модар бо шири сафед ва навозишу меҳрубониҳои ӯ ба камол расиданд. гуфтан ба маврид аст ки нақши занону бонувон дар пойдории сулҳу субот, ҳифзи арзишҳои милливу фарҳангӣ
дар ниҳоди фарзандон тарбия намудани ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ ва инсондӯстиву масъулиятшиносӣ басо муассир аст. ғамхории доимӣ дар ҳаққи занону бонувон, дастгирии пайвастаи ибтикороти созандаи онҳо, фароҳам овардани заминаву имкониятҳои мусоид барои амалӣ гардидани иқдомоти неку ободгаронаашон натиҷа ва баёнгари ҳамин сиёсат мебошад. дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори бузургдошти рӯзи модар намоиш таҳти унвони ҷилваи зан модар дар олами рангҳо ифтитоҳ гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин бора. зан модар муқаддастарин мавҷуди рӯи замин ва чароғи фурӯзони хонадон буда сарчашмаи зиндагӣ аз ӯ оғоз меёбад. арҷгузорӣ ба мақоми зан модар ва поздоштани иззату эҳтироми ӯ вазифа ва қарзи ҳар як фарзанди бо нангу номус аст. аз ин рӯ дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ намоиш бо мақсади эҳтироми модарон ташкил карда шуд. дар намоиши мазкур аз фонди тиллоии осорхонаи миллӣ 38 адад мусаввараҳо ва нимпайкараҳои нодир ки маҳсули эҷоди рассомон ва муҷассамасозони маъруфи кишвар мебошанд ба маърази тамошо гузошта шудааст. дар нигораҳо ва нимпайкараҳо симои зан модари тоҷик бо тамоми латофат, меҳрубонӣ ва шукӯҳи маънавӣ таҷассум ёфтааст. тамошобинон имкон доранд бо осори эҷодкорони шинохтаи тоҷикистон аз қабили Раҳимов симои натоқи телевизион Олимова Хусият, Лисиков симои Малика Собирова, Шипулин симои ҳунарпеша Туҳфа Фозилова, Юсупов симои Гулрухсор Сафиева, Ғаниев нимпайкараи Зоҳидова, нимпайкараи Иқболби Нозимова ва дигарон аз наздик шинос шаванд. ҳадафи намоиш тавассути асарҳо нишон додани бузургии модар, бедор намудани эҳсоси муҳаббату эҳтиром нисбат ба занон ва муаррифии мероси гаронбаҳои мусаввирон ва ҳайкалтарошони кишвар дар ин мавзӯи ҷовидона мебошад. намоиши ҷилваи зан модар дар олами рангҳо то 19 марти соли 2026 идома хоҳад ёфт. бо эҳсоси баланди эҳтирому қадршиносӣ нисбат ба мақоми волои зан модар дар муассисаи таълимии давлатии литсеи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар баргузор гардид. ин маҳфили идона дар фазои саршор аз муҳаббат, самимият ва арҷгузорӣ ба бузургтарин шахси зиндагӣ модар доир шуд. дар муассисаи таълимии давлатии литсеи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи модар ҳамоиши идона доир гардид ки дар он роҳбарияти муассиса, омӯзгорон, хонандагон ва меҳмонон иштирок намуданд. иштирокдорон зимни баромади худ аз мақому манзалати модар дар ҷомеа ёдовар шуда таъкид намуданд ки модар сарчашмаи меҳру муҳаббат, тарбия ва нерӯи маънавии ҳар як фарзанд мебошад. маҳз бо заҳмату шабзиндадории модарон насли солиму соҳибмаърифат ба воя мерасад. бузургии зан модар пеш аз ҳама дар он таҷассум меёбад ки ӯ чароғи хонадон, идомадиҳандаи насл, тарбияткунанда ва ба камолрасонандаи фарзанд, инчунин нигоҳдорандаи забон, таърих ва фарҳанги миллӣ мебошад. дар идома аз фидокорӣ, меҳрубонӣ ва ҷонисориҳои модарон ёд карданд. модар на танҳо офарандаи ҳаёт, балки асоси маънавӣ ва ахлоқии ҷомеа мебошад. пешвои миллат дар суханрониҳояшон таъкид намуданд ки модарон на танҳо ояндаи фарзандони худ, балки ояндаи миллатро низ месозанд. аз ин рӯ таъмини ҳуқуқу имкониятҳои баробар барои модарон ва занон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлати мо мебошад. мо бо ифтихор гуфта метавонем ки имрӯз бонои тоҷик роҳбари кордон, муҳаққиқи донишманд, табиби ҳозиқ, соҳибкори муваффақ ва албатта тарбиятгару омӯзгори меҳрубон аст. қисмати фарҳангии барнома хеле рангину ҷолиб буд. сурудҳои дар васфи модар, саҳнаҳои тарбиявӣ вобаста ба эҳтироми волидон ва рақсу таронаҳои миллӣ фазои идонаро боз ҳам гарму хотирмон сохтанд. дар анҷоми чорабинӣ таъкид гардид ки эҳтироми модар танҳо ба як рӯз маҳдуд набуда, ҳар рӯзи зиндагӣ бояд рӯзи арҷгузорӣ ба ӯ бошад. зеро модар чароғи хонадон, рамзи зиндагӣ ва меҳвари ҳастии инсон аст. чорабинӣ дар фазои тантанавӣ ба анҷом расида хотираи гарму фаромӯшнашавандаро дар қалби иштирокчиён боқӣ гузошт. бо мақсади боз ҳам дар сатҳи баланд ба роҳ мондани фаъолияти хизматӣ дар ҷузъу тумҳои вазорати мудофиа, баландбардоштани малакаи касбӣ, риояи ҳатмии талаботи оинномаҳои ҳарбӣ ва беҳтару хубтар гардонидани шароити хизматӣ дар қисмҳои низомӣ, ҷаласаи ғайринавбатии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. гузориши ҳамкасбонамон дар ин хусус.
маҷлиси мушовараи ғайринавбатии вазорати мудофиа дар толори асосии вазорат бо иштироки роҳбарият ва дигар зерсохторҳои ин ниҳоди қудратӣ баргузор шуд. дар ҳамоиш вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳифзу ҳимоя аз манфиатҳои милливу давлатӣ, таъмини амнiyatu суботи кишвар ва баланд бардоштани малакаи касбии афсарону сарбозон андешаронӣ карданд. вазири мудофиа генерал-полковник Эмомалӣ Собирзода вобаста ба паҳлӯҳои гуногуни фаъолияти хизматчиёни низомии вазорат ёдовар шуда, баҳри боз ҳам тақвият додани кору фаъолияти онҳо пешниҳодҳои муфиду самарабахш манзур намуд. вобаста ба ҳолати имрӯза ва боз ҳам тақвият бахшидани кору фаъолият дар самти баланд бардоштани донишҳои ҳуқуқии афсарон, тақвият додани дӯстиву бародарӣ байни сарбозон, дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани онҳо ва пешгирии ҳолатҳои номатлуб дар маърузаи сардорони раёсатҳои дахлдор шунида шуд. ҳифзи саломатии афсарону сарбозон, фароҳам овардани шароити боз ҳам беҳтар дар муассисаҳои тиббӣ, саривақт ба табобат фаро гирифтани онҳо масъалаи дигар ва муҳими ҷаласа буд. дар идома ба масъалаи риояи қоидаҳои бехатарӣ ва талаботҳои зарурӣ ҳангоми истифодаи воситаҳои нақлиёти хизматӣ, пешгирии қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ, тартиби дурусти пӯшидани сару либоси низомӣ аз ҷониби кормандони мақомотҳои дахлдори ҳифзи ҳуқуқ дар кӯчаву хиёбон ва маконҳои пешбурди хизмат, ҳимояи шаъну шарафи хизматчиён ва риояи қатъии талаботҳои низомӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. воқеан хизматчии низомӣ будан ва дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат намудан шарафу ифтихори бузург аст, зеро масъулияти баланди ватандорӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ, таъмини оромиву суботи кишвар ва ҳаёти осудаи мардум аз хизматчиёни низомӣ вобастагӣ калон дорад. бо назардошти вазъи имрӯзаи ҷаҳон ва таҳдиду хатарҳои замони муосир таъкид гардид, ки хизматчиёни ҳарбӣ баҳри иҷрои рисолати аслии хеш, таъмини амнияти халқу давлат ва ҳифзи якпорчагии марзу буми кишвар дар ҳама ҳолат омодагии сатҳи баланд доранд ва бо иродаи қавӣ ба ватан содиқона хизмат менамоянд. яке аз рӯйдодҳои муҳим дар соли 2026 ин ташкили озмуни шаҳрии мис душанбе мебошад, ки ҳоло дар марҳалаи интихобӣ ҷараён дорад. ин сабқати зебоиву ҳунарӣ дар асоси қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе ташкил шудааст. гузориши ҳамкорамон Меҳринисои Абдуҳомид бо пайгирии ин озмуни шаҳрӣ омода шудааст. ҳоло даври интихобии озмуни мис Душанбе 2026 идома дорад. дар ин марҳила гулдухтарон бештар маҳорати суханварӣ, фарҳанги муошират ва истеъдоди худро пешниҳод мекунанд. аъзои ҳакамон донишу маҳорати ҳар як иштирокчиро бо масъулияти том арзёбӣ намуда, беҳтаринҳоро барои роҳ ёфтан ба даври минбаъдаи озмун интихоб менамоянд. маҳз ҳамин давр муайян месозад, ки кадом гулдухтарон муборизаро барои унвони мис Душанбе идома медиҳанд. даври дуюми озмуни мис Душанбе 2026 бо ҳузури довталабони ҷавону болаёқат баргузор гардида, иштирокчиён бо либосҳои миллии рангоранг ва симои зебо вориди толор мешаванд. дар ин марҳилаи озмун гулдухтарон маҳорату малакаи касбии худро нишон дода, ба саволҳои аъзои ҳакамон посух медиҳанд. зимни суҳбат бо иштирокчиён доварон бештар ба ҷаҳонбинӣ, фарҳанги суханварӣ, дониши умумӣ ва тарзи муаррифии онҳо таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. зеро озмун танҳо интихоби зебоӣ нест, балки саҳнаест барои нишон додани маърифат, истеъдод ва маҳорати гулдухтарони пойтахт. ҳар як иштирокчӣ бо омодагии ҷиддӣ ба ин давр ҳозир шуда, кӯшиш менамояд бо ҷавобҳои саҳеҳ ва рафтори шоиста ба талаботи озмун ҷавобгӯ бошад. пас аз анҷоми саволу ҷавоб, онҳое ки ба меъёрҳои муайян шуда мувофиқ меоянд, ба даври навбатӣ роҳ меёбанд. ман хеле хурсандам, ки ба даври дуюм роҳ ёфтам ва кӯшиш мекунам, ки дар назди аъзои ҳакамон бо сарбаландӣ ба саволҳои онҳо ҷавоб диҳам ва дар дигар давраҳо ҳам роҳ ёбам. яке аз иштирокчиён, ки бо чеҳраи пур аз шодмонӣ аз толор берун шуд, иброз дошт, ки тавонистааст ба даври дигар роҳхат бигирад. ба гуфтаи ӯ, барои иштирок дар чунин озмун омодагии ҷиддӣ ва эътимод ба худ хеле муҳим аст. ман аз назди ҳакамон баромадам ва маро хеле ҳаяҷон гирифт. ман аз даври дуюм ба даври сеюм гузаштам ва ҳакамон аз ман пурсиданд, ягон операро медонӣ ё суруди тоҷикӣ, ва ман ба онҳо суруди яке аз композиторони тоҷик Зиядулло Шаидӣ ба онҳо хондам. беҳтар аст ҷонам туро эй дилрабо мепарварам, карда ишқатро чу дил
در سینه جام پرورم کرده عشقت را چو دل در سینه جام پرورم. با همین ترتیب دیگر اشتراکچیان نیز نوبت خود را انتظار بوده هر کدام با آرزوی امید و آمادگی خاص وارد تالار می شوند. امروز من در این آزمون اشتراک نمودم و میخواهم هنر و استعداد خود را نشان دهم. سرأول میnnتداری خود را به رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی میرسانم که با ما جوانان چنین آزمون ها را راه اندازی کرده است که تا ما توانیم هنر خود را استعدادهای خود را کشف نماییم. با گذشت دور دوم شماره اشتراکچیانی آزمون کم گردیده تنها بهترینها به مرحله نوبتی راه می‌یابند. انتظار می‌رود که در دوره‌های بعدی رقابت باز هم شدیدتر شده گلدختران استعداد و مهارت خود را بیشتر نشان می‌دهند. با فرا رسیدن فصل زیبای بهار موسم نهالشینانی در سراسر کشور آغاز می‌یابد. در این ایام ساکنان و ساختارهای دولتی برای سبز و خرم گردانیدن محیط زیست تلاش می‌ورزند. مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور نیز با استفاده از روزهای مساعد بهاری تدبیرهای خرمگردانی را تقویت بخشیدند. تفصیلات بیشتر در گزارش همکاران ما. با آمدن فصل بهار و بیدار شدن طبیعت در گوشه‌های گوناگون پایتخت معرکه نهالشینانی وسعت یافته است. این اقدام نیک به خاطر آباد و زیبا گردانیدن محیط شهر دوشنبه و بهتر نمودن وضع اکولوژی راه‌اندازی می شود. در همین زمینه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور نیز در پرتو دستور و سپارش‌های رهبریت عالی مملکت و تشبث‌های رهبریت شهر دوشنبه جهت سبز و خرم گردانیدن حدود ناحیه تدبیرهای مشخص می‌اندیشند. با استفاده از آب و هوای مساعد بارونی، مسئولین ناحیه در کوچه صدرالدین عینی با شناندن درختان آرایشی مگنولیا و صنوبر شروع نمودند. این درختان نه تنها به زیبایی کوچه‌ها حسن تازه بخشند بلکه در بهتر گردیدن محیط اکولوژی و تازگی هوا نیز نقش مهم دارند. مگنولیا همچون درخت آرایشی نادر با گل‌های زیبا و نکهت فورمش به شهر حسن دیگر می‌بخشد. همزمان صنوبر با سبزی همیشگی خود محیط اطراف را سبز و خرم می‌دارد و برای سلامتی ساکنان نیز مفید ارزیابی می‌گردد. با گفته مسئولین چنین اقدام‌ها در دیگر کوچه و محله‌های ناحیه نیز ادامه یافته تا فرا رسیدن جشن نوروز صدها نهال گوناگون آرایشی شناخته می‌شوند. هدف اساسی این تشبث آباد و زیبا گردانیدن سیمای پایتخت، بلند برداشتن فرهنگ اکولوژی و فراهم آوردن محیط سالم و گوارا برای ساکنان میباشد. بازی دور افتتاحی پریمچ چمپیونات تاجیکستان 2026 میان دسته‌های لیگ عالی بین ریگر تدز ترسونزاده و روشن کولوب 6 مارت در ورزشگاه مرکزی دوشنبه برگزار می‌شود. بازی ساعت 16 آغاز می‌گردد. دیدار مذکور در اول باید در تالکو آرینای ترسونزاده برگزار می‌شد. اما از سبب باران شدید قرار شد که بازی در شهر دوشنبه دایر کرده شود. در رقابت دیگری دور یکم بین تیم‌های حاصلات و کلوب فوتبال مرکزی ورزش ارتش هم سیستم ور فعال است. نیم حمایتگر جوان علیجان بوریزاد بازیگر استقلال شد. با این بازیگر تا آخر موسم شرطنامه بسته شد. علیجان بوریزاد قبلا در موسم سال 2023 در هیئت استقلال به طور اجاره هنرنمایی کرده بود. پیش از گزارش به استقلال در هیئت دسته‌های سمگورالی گرجستان، کراسنودار 2 و ریگر تدز بازی کرده است. او در هیئت دسته‌های نورسان و جوانان تاجیکستان بازی کرده است و به دسته منتخب کشور نیز دعوت می شود. بینندگان گرامی، در همین جا نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی وقت به انجام می رسد. برنامه‌های دیگری تلویزیون دوشنبه ادامه دارند. خیر، پیروز و سعادتمند بمانید.